Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шунавандагони азиз ва гиромиқадр. Иншоаллоҳ, ки хуб ҳастед. Аллоҳи мутаол нигаҳбонтон бошад. Иншоаллоҳ, як чанд вақт ягон 10-20 минут, иншоаллоҳ, вақт аст. Ягон саволҳо бошад, иншоаллоҳ, бинависед, бародари азиз. Ва фикрам, ки дар ин вақт, соат 8:20, мардум ай кор гаштагиам. Рамазонам, иншоаллоҳ, наздикай. Рамазонам наздикай, иншоаллоҳ. Хоб, лайка фаромӯш накунед, бародари азиз. Лайка зер кунеда, ба дигарон бирава, иншоаллоҳ. Лайка фаромӯш. Бародари саволе карда буд, ки дар замонаи ҳазрати ина, мисол, дар замонаи мо кадоме ки аз уммати Расулуллоҳ саллаллоҳу салламай мусалмон худша мега, мисол пурсанагар мега: «Алҳамдулиллоҳ, мусалмонам». Дар замонаи ҳазрати Исо, дар замонаи ҳазрати Мусо, дар дигар дигар пайғамбаро, яъне умматҳо худшона чӣ мегуфтанд? Ҳар уммати пайғамбар худиша мусалмон мегуфт. Мусалмон гуфта таслимшуда, мусалмон гуфта инсоне ки таслим мешавад ба авомири Аллоҳи мутаол. Ва фақат забоношон фарқ мекард, яъне забони ҳазрати Мусо, забони ҳазрати Исо ибронӣ буданд, ибронӣ. Забони ҳазрати Одам алайҳиссалом, баъзе қавлҳо мегӯянд, арабӣ гап мезад, баъзе қавлҳо мегӯянд, серёнӣ гап мезад. Ва ҳамин тавр, мисол, забоношон ки дигар буд, мисол, ба забонои худшон мегуфтанд, вале мусалмон буданд. Барои чӣ яҳудӣ ном карданд? Вай қавмияти яҳудияй, қавмияти яҳудияй. Масалан, яҳудиҳо аз насли Яъқуб алайҳиссалом шурӯъ шуд. Ин хел Бани Исроил чон мегуфтанд, қабилаи Бани Исроил ёки қавмияти Бани Исроил. Агар дар мавриди шариат сухан кунем, шариат яктай, шариат яктай. Бинед, ки тавҳид, ягонагии Аллоҳ аз ҳазрати Одам то ҳозир фарқият надорад. Ҳар пайғамбаре ки омад, чӣ мегуфт? «Я қавми ъбудуллоҳа», э қавми ман, Аллоҳа бипарастед, ва атиу ллоҳа ва атиу расул, Аллоҳа итоат кунед ва пайғамбара итоат кунед. Ҳар пайғамбаре ки меомад, тавҳид як буд, шариати ақидаи тавҳид як буд, фақат масъалаи фиқҳӣ фарқ мекард. Яъне мо намоз чӣ хел лозим мехонем, дигар умматҳо, Аллоҳ доноай, намоз мехонданд, лекин тариқаи намозхонишу Аллоҳ доноай, мисол, чӣ тавр мехонданд. Масалан, мо хам мешем, рост мешем, рукӯъ дорем, ва ё Аллоҳ доноай, ки чӣ хел мехонданд, лекин намоз доштанд. Ҳар як уммат ба рости худаш, масалан, ки рӯза дошт, ба рости худаш закот медод, ҳар уммате дошт. Ва баъзе масъалаҳои фиқҳӣ ҳам фарқ мекард. Масалан, дар замонаи ҳазрати Одам алайҳиссалом, хоб, башарият набуд, яъне инсоният набуд. Ҳазрати Одам алайҳиссалом фарзандош, масалан, ба қавли дурусттарин ҳамина, ки дута дута, мисол, ҳазрати Ҳаво алайҳиссалом таваллуд мекард. Хоб, дутое ки як ҷо таваллуд мешиданд, як бачаву як духта, як бачаву як духта, ҳамагӣ 40 то фарзанд дошт. Қавли дурусттарин ҳаминай. Ҳамон бачаву духтае ки як ҷо таваллуд мешиданд, якдигарро гирифта наметонистанд. Ва баъд аз оно ки, мисол, як бачаву як духтар таваллуд мешуд, ана баъд метонистанд, ки аз, мисол, як бачаву як духтар аз дуввум бор ки таваллуд шидагианд, мисол, аз якум бор и бача духтари дуюмбор таваллудшудагиро бигираву, хоб, он духтар бачаи дуввум бор таваллудшудагиро бигира. Ин хеле буд. Хоб, баъд инсоният дигар шид. Мисол, дар замонаи ҳазрати Яъқуб алайҳиссалом яку якбора дуто апаву хоҳара яку якбора мешуд, ки никоҳ кунад, мисол, бигирад, чӣ тавре ки худи Яъқуб алайҳиссалом кард. Аммо дар замонаи мо нест. Яъне бинед, ки каме каме фарқиятҳо ҳаст. Масалан, дар замонаи Яъқуб алайҳиссалом, Юсуф алайҳиссалом таъзим кардан, таъзими эҳтиром ё ин ки саҷдаи эҳтиром ҷоиз буд. Саҷдаи эҳтиром ҷоиз буд ё ин ки таъзим кардани эҳтиром бошад агар, ҷоиз буд. Дар замонаи мо ҷоиз нест, дар шариати мо ҷоиз нест. Яъне ман каме каме фарқиятҳоро мегӯм. Хоб, дар замонаи, масалан, Сулаймон алайҳиссалом расм кашидан ҷоиз буд, аммо дар замонаи мо ҳаромай, ҳаромай, гуноҳай, ҳатто гуноҳи вазнин ҳисоб мешавад. Хуб, дар замонаи мо, масалан, бинед, ки намозо панҷ ракаатай. Дар замонаи ваё шояд зоид буд, шояд камтар буд, Аллоҳ донай, шояд ҳам зиёд буд, барои ин ки соат дар он вақт бисёр буд, умрошон бисёр буд. Ва ба ҳадиси агар Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам назар кунем, Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки камтарин уммат, яъне кам умртарин уммат, уммати худи Расули Худой. Ва ибодатам, яъне мо он қадар бисёр надорем, вале дар назди Аллоҳи Мутаол бисёр мартабаи баланд дорад. Барои ҳамин ҳар шариате ки омада буд ба пайғамбаро, ҳамун қавм, ҳамун уммат худшона мусалмон мегуфтанд. Яъне Аллоҳи Мутаол дар Қуръон фармуданд: «Ма кана Иброҳиму яҳудиян вала насрониян, валакин кана ҳанифан муслима». Иброҳим алайҳиссалом набуд яҳудӣ ва насронӣ, валекин буд яктопарасти мусалмон. Яъне мисли Иброҳим алайҳиссалом ҳар пайғамбаре ки омад, ҳанифу мусалмон буд, яъне яктопарасту мусалмон буд. Барои ҳамин ҳар уммате худа мусалмон мегуфт. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мусалмонро таъриф карданд, яъне чӣ гуна мешавад мусалмон. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: «Алмуслиму ман салима алмуслимуна мин лисаниҳи ва ядиҳи». Мусалмон кист? Ман салима алмуслимуна, мусалмон ҳамон шахсе аст, ки дигарон аз зарари забонаш, ман салима алмуслимуна мин лисаниҳи ва ядиҳи, аз зарари забону дасташ эмин бошанд, дар амн бошанд. Яъне бо забони худ, бо дасти худ, бо характер, бо дигар дигар корҳои худ дигар мусалмонҳоро азият надиҳад, яъне ҳамон мусалмон аст. Мусалмон гуфтан яъне таслим шудан, ба забони урусӣ покорность мегӯянд, покорность, таслим шудан ба авомири Аллоҳи Мутаол. Яъне мусалмон чист? Мусалмон ва атиу ллоҳа ва атиу расул. Кадоме ки ба амри Аллоҳ итоат мекунад, ба амри Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам итоат мекунад, мусалмон аст. Ҳамин тавр ҳар уммате ки ба амри пайғамбараш, ба амри Аллоҳи итоат мекард, мусалмон буд, мусалмон ҳис мешуд, фақат ки забон дигар буд. Салому алайкум. Ман зикр мекунам, аммо даҳанма мегӯям. Чӣ кор кунам, ки нагӯям, ки не худнамоӣ намешавад? Агар дарди сар нашавад. Зикр мекунам, аммо да ҳама мегӯям, мегӯям. Чӣ кор кунам, нагӯям ки. Хоб, зикр мекунӣ, да ҳама мегӯӣ, ки зикр мекунӣ. Хоб, гуфтан дар кор нест, бародар азиз. Аллоҳи мутаол ибодати худнамоиро қабул намекунад, балки дар қиболаш боз гуноҳ мегирӣ ва худнамоӣ, риё ширк ҳисоб мехӯрад, бародари азиз. Ширк аст. Сураи Каҳф агар бихонем, ахирун оятҳои сураи Каҳф чӣ мегӯяд? قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Кадоме ки таманно дорад, риҷо дорад ба мулоқот, ба дидори Аллоҳ, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا, пас амали солиҳ кунад, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, ва ширк накунад. Яъне маънои ширк накунад ба Аллоҳ чӣ? Ҳамун амали солиҳе мекунад, дар ҳамун риё накунад, худнамоӣ накунад. Хоб, ҳар кореро ки кардӣ, бародари азиз, кӯшиш кун, ки ягон кас нафаҳма, на ягон одами наздиктарин балки нафаҳма. Мисли ки мақолае, ки ҳатто тоҷикҳо мефаҳманд, мегӯянд: ба дасти ростат агар додӣ, дасти чапат нафаҳма. Ҳамин маъное, яъне ҳатто дасти чапат нафаҳма. Кӯшиш кардан дар кор як, баъд дуюм, бисёре баъд ибодатҳо дар танҳоӣ шаванд, баъд риё намешава, бародари азиз, худнамоӣ намешава. Хоб, ба дарун зикр ки кардӣ, ба дарун кӯшиш ки ба дарун шава, иншоаллоҳ. Занакҳо намози таровеҳ мехонанд? Бихонанд, беҳтарин мешавад. Бихонанд агар, беҳтарин мешавад, бале, ягон чӣ нестай, мехонанд. И таровеҳ барои ҳама, мисол, тане ки масҷид бирава шартай. Просто таровеҳ Расулуллоҳ саллаллоҳу салам, чӣ хеле ки Оиша разиаллоҳу анҳо ривоят кардааст, чӣ дар Рамазон, чӣ ғайри Рамазон, ҳашт ракаат мехонданд, витри воҷиба баъд мехонданд, мисол. Хоб, мешавад, ки занакҳо дар даруни хона нафл хонанд, чӣ қадаре ки битонанд, бихонанд, беҳтарин мешавад. Мисол, масҷид рафтани занакҳо шарт нестай барои занҳо. Дар хонаанд, кори занҳо хонаа. Хоб, агар чанде ки дар масҷид, хоб, ҷои занҳо ҳастай. Ва як чиза фаромӯш накунед, ки фитнаай рафтани занҳо ба масҷид, фитнаай. Дар хона нишастани занак, намоз хонданаш дар хона савобаш баландтарина, иншоаллоҳ. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, ғарибо, ба ҳама раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хоб, барои ҳамин, бародарони азиз, саволи ҳамон бародарда ҷавоб додем, иншоаллоҳ. Беҳтарин кор кард, ки савол дод, барои ин ки инам як маълумот барои, иншоаллоҳ, шумо ҳам мешавад. Бародаро, лайка фаромӯш накунед, лайка биҷиқед, то ки ба дигар бародаро бирава, иншоаллоҳ. Алҳамдулиллаҳи роббил Шумо хубе, тенҷе, иншоаллоҳ. Аллоҳи мутаол нигаҳбонтон бошад, Аллоҳи мутаол нигаҳбонтон бошад, иншоаллоҳ. Ягон саволо бошад агар, иншоаллоҳ, пешкаш кунед. Лайка фаромӯш накунед, лайка биҷиқед, иншоаллоҳ. Саволотонро пешкаш кунед. Саволо пайдо мешаванд ку, дар мавзӯи занҳо пайдо мешавад. Зандоро бисёр савол доранд, касое ки безананд, саволҳои бисёр доранд барои зангиришон. Хоб, як бисёр ҳам нуқтаи бисёр муҳимаи ҳамина баён карданиам, бародарони азиз, бисёртар барои касоне ки зан надоранд ва баъдан барои касоне ки зандор ҳастанд ё ки нав зан гирифтанд. Бародарони азиз, вақте ки зан мегирӣ, зана шумо аввал бифаҳмед, ки зан ғулом нест барои шумо. Занам духтари як одамай ва ҳар яке аз мо хоҳар дорем. Барои ҳамин, бародарои азиз, кӯшиш кунед, ки ба занотон раҳм кунед. Расулуллоҳ саллаллоҳу салам мегӯяд, ки Иставсу биннисаи хайра, бо ҳамсарони худ муомилаи хуш кунед. Ҳама вақт кӯшиш кунед, ки муомилатон хуб бошад, муомилатон хуб бошад. Агар чанде ки зан ҷоҳил бошад, мисол, зан нодон бошад, бо гапи хуб, бо суханони хуб ҳама вақт рафтор кунед. Занака азоб натиҳен, бародарони азиз. Занак, бале, дар хона кор бояд кунад, корҳои хона кунад. Не ки ин сухани ман барои бисёри бародаро: занора ба болои замино мебаранд, ай саҳар то бегаира занак кор мефарманд дар сари замин, дастои занак кафидагӣ, почаҳош кафидагӣ, бо хона мебиёяд, занак бефара мондашудагӣ, бо ҳақорат дар болои сараш: ту и хелӣ накардӣ, ту хелӣ накардӣ. Ин хел намешавад, бародари азиз. Расулуллоҳ салам дар ҳадис мефармояд, хуб гӯш кунем, бародари азиз, ин барои ҳамаи мо мардо бисёр тааллуқай. Расулуллоҳ с салам фармуданд дар ҳадис: беҳтарин мусалмон кияй? Хайрукум хайрукум лиаҳлиҳи, беҳтарини шумо, беҳтарини шумо барои хонаводашай. Яъне агар мехоҳӣ, ки беҳтарин уммати Расулуллоҳ с салам бошӣ, пас дар хонаи худат беҳтарин бош, муомилата бо ҳамсарат, бо фарзандот хуб кун. Хуб, садақа мекунӣ, якум ба зану кӯдаки худат садақа кун, бародари азиз. Якум кӯдаки худат, зану кӯдаки худат сер кард, баъд боқимондаша садақа кун. Ин беҳтарин садақае дар назди Аллоҳи мутаол. Расулуллоҳ с салам дар ҳадисе фармуданд, ки беҳтарин садақа ҳамонае, ки мард ба хонаша аввал мебарад, зану кӯдакаш сер кард, баъд чӣ кор мекунад? Ҳамсояаш, баъд дига, дига, дига меравад. Барои чӣ ин сухана мегӯм, бародарон? Бисёраш, алҳамдулиллоҳ, хайри саховат мекунанд, садақа мекунанд. Вақте ки ҳамсар мега, мисол, 1000 рубл ё ки 100 сомон, 200 сомон барои кӯдако, қаҳраш мекунад. Не, бародари азиз, дар назди Аллоҳ барои ин зан мо ҷавоб мегиҳем. Дар назди Аллоҳ мо барои зан ҷавоб мегиҳем. Чӣ хеле ки мо, яъне зан дар назди Аллоҳ ҷавоб мега барои шавҳараш, мо ҳам дар назди Аллоҳ барои зан ҷавоб медиҳем. Занам ба рости худаш як мартаба дора, як чиз дора, қадр дора. Барои ҳамин Аллоҳи мутаол дар Қуръон мефармояд. Хоб, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Оята фуромӯш кардам. Мақсад, ки мо зана ё ин шавҳара ба якдигараш барои сукунат халқ кардем. Барои чӣ? Барои сукунат, барои оромшавӣ, барои мо ором шавем, ба якдигар ором шавем. Барои ҳамин, бародари азиз, эҳтиёт кунед. Касое ки меред, зан мегиред, аввал ин ки кӯшиш кунед, занои хуба бигиред. Зана зебогиша аввал нигоҳ накунед, аввал соҳиби дина нигаҳ кунед, ахлоқаш чӣ тавра, падару модараш одамои хуб бошанд, зан худаш одами хуб бошад, мисол. Баъд зебогиро Аллоҳ метиҳад. Аллоҳ ҳамин хел мекунад зана, ки дар чашмот ҳамин хел мекунад, ки ҳам хел нураш метиҳад, ки субҳоналлоҳ, чашм та айрӯи ҳамун зан дига канда наметавонӣ. Фақат ту аз барои Аллоҳ, аз барои Аллоҳ ҳамун зан ихтиёр кун. Бисёри одамо мегӯяд, ки зебогиро нигаҳ мекунад, мега, баъд ман тарбияш мекунам. Не, алҳамдулиллоҳ, агар тарбия карда бутонӣ, не ки ай ӯҳдаш, ман боварӣ дорам, ки ай 100%, 99 фоизи мо ай ӯҳдаи тарбия намебироем. Барои ин ки аввал мо худмона бояд тарбия кунем, баъд занонро тарбия кунем. Барои ҳамин, бародарои азиз, аввал зана хуб ихтиёр кунед, аввал зани хуб ихтиёр кунед. Баъд аз ин ки зана ихтиёр кардед ва гуфтед, тарбия мекунем ва иншоалло дар оянда ислоҳ мешавад, худ кӯтакш назанед, дар болои сараш муштулуғатш назанед. Хай, сабр кунед оста оста. Баъдам, мисол, хоҳаром, ай хоҳаром, иншоалло, ки хоҳиш мешавад, ки итоати шавҳара кунанд. Хоб, мардак ба қуввата, бояд ҳамун қувватша камакак эҳтиёт кунад, барои ин ки Расулуллоҳ с салам фармуданд: «Зан аз қабирғаи чапи одамай ва каҷай, агар бихоҳӣ, ки росташ кунӣ, мешиканад». Барои ҳамин камкам каҷ шидан дар корай. Мисли ки дар замонаи Умар разиаллоҳу анҳу, вақте халифа буд Умар разиаллоҳу анҳу, яке аз саҳобаҳо давидакунон ба хонаи Умар рафт, барои шикоят кунад аз ҳамсараш, ки мисол суханма гӯш намекунад, гапа гӯш намекунад. Шумо фикр кунед, дар замонаи Расулуллоҳ с салам, дар замонаи халифаҳо, дар замонаи бузургҳо байни зану шавҳару мисол гуфтугӯ мешуд. Вақте рафт ба назди хонаи Умар разиаллоҳу анҳу, тахтах кард, мехост тахтах кунад, шунид, ки ҳамсари Умар разиаллоҳу анҳу, Умар разиаллоҳу анҳу сиёсат дошт, яъне бигӯем, ки ҳар гапаш мегуфт. Вақте Умар разиаллоҳу анҳу баромад, ин саҳобӣ гуфт: «Ман як сухан гуфтанӣ будам дар бораи ҳамсарам, ки бо шунавидан ҳамсарат сиёсат кардааст, мисол ҳар гапат мегӯяд, дигар нагуфтам». Баъд Умар разиаллоҳу анҳу бисёр сухани тиллоӣ, сухани хуб гуфт, ҳаким буд, субҳоналлоҳ. Гуфт, ки ҳамсарам либосҳомо мешува, хӯрокам мепазад, фарзандома нигоҳ мекунад, хоб, ҳар як камбудиҳои мана мебинад. Хоб, баъзе вақт мега, ҳечи гап не, гуфтан мегирад, ман гӯшаш мекунам, ҳечи гап надора, гуфт. Субҳоналлоҳ, бинед, чӣ қадар ҳаким буд Умар разиаллоҳу анҳу, чӣ қадар одами доно буд. Ана ира мард мегӯянд. Мард мард мешавад, вақте ки мо дар суханҳои заномон кӯшиш кунем, сабр кунем, худмонро биқапем. Ғазаб кардӣ, ҷота тарк кун. Сахт ғазаб омад, ҷота тарк кун. Расулуллоҳ с салам дар ҳадисе фармуданд, ки вақте ғазаб кардӣ, ҷота мон, шиштагӣ бошӣ, бихез, «Аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим» бугӯ, аз ҷот бихез. Агар хестагӣ бошӣ, бишин, ҷота тарк кун. Агар битонӣ, айхона буро. Иншоалло, айхона буро, рав, аюсун меои, қаҳрот паст шидагианд. Баъд мисол ба забони хубӣ гап мезанӣ, иншоалло, ососта мефаҳма, занам мефаҳма. Хоб, ака, як чиз пурсум. Меган, торат дошта бошӣ, вазелин бишакӣ, торат мешиканад. Не, агар вазелине бошад, ки спирт надошта бошад, агар ҳечи гап надорад, барои ин ки ба қавли уламо спирт наҷосат ҳисоб мешавад. Мисол, ҳамин алкогол, спирт наҷосате. Лекин агар вазелина дар составаш бинед, агар ягон чӣ набошад, ҳеҷ гап надорад, иншоалло. Ҳамонҷаро бишӯен, тамом. Агар шаку шубҳа дар дилтон монд, ҳамонҷаро бишӯен, лекин торат намешиканад. Агар номерои имора роӣ кун. Ман, бародари азиз, имо надорам. Бародарони азиз, имо доштум як вақт, имо камакак мушкилӣ пайдо кард. Ростӣ, баъд имора кур кардам, имора кур кардам, барои ин ки мушкилӣ пайдо шуд, мушкилӣ пайдо шуд, имора ман кур кардам. Хоб, агар дошта бошед Инстаграм, махсус Инстаграм кушодагим, иншоалло, барои ҳамин кадоме ки савол пайдо мешаву саволҳои хусусӣ пайдо мекунад, иншоалло, овозакӣ роҳӣ мекунад. Ба забони англисӣ бинависем: Дониш Ҷаъфар 1987, Дониш Ҷаъфар 1987 бизанед, Инстаграм ҳаста, иншоалло. Ҳамонҷа метавонем, ки саволҳои хусуситонро роҳӣ кунем. Дониш Ҷаъфар ба забони англисӣ. Ҳоле ҳамин записа поёнаш да, иншоалло, менависам, ҳамон ссылкаи ҳамо чира мемонам, Инстаграм мемонам. Саволотона, хусусӣ саволотона роҳӣ кунед, иншоалло. Хоҳиш, ки қироататро дар канал парто, илтимос, ягон сура. Иншоалло, бародари азиз, иншоалло, вақт мешава, мепартоем, иншоалло таоло. Хоб, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Тинҷи, хуби, шейх? Алҳамдулилло, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ, баракаллоҳу фикум. Шумо хубед, иншоалло. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Қориҷон, хуб ҳастед, тинҷ ҳастед? Иншоалло, Аллоҳи мутаол нигаҳбонтон бошад. Бародарам, хуб ҳастем, иншоалло. Бале, мо хуб ҳастем, Аллоҳи мутаол шуморо нигаҳбон бошад. Шумо хуб ҳастед, иншоалло. Бисёр аз қироатҳои шумо ҳам лаззат мебарем, мошоаллоҳ. Бисёр овози ҳам як овози форам ва дилнишинай. Аллоҳи мутаол боз ҳам шуморо, овозтонро равшантар, яъне, кунад ва хизмати мардум мекунед, иншоалло. Аллоҳи мутаол нигаҳбонтон бошад. Бародаро, ба канали қори Амирҳамза дароем, беҳтарин ай, бародар, иншоалло. Баъзе вақтҳо дар каналаш медурем, сабтоша гӯш мекунем, бисёр як овози дилнишин доранд, иншоалло. Аллоҳи мутаол сиҳату саломатии шуморо хуб кунад, нигаҳбонтон бошад, иншоалло, баракат дар умр насибтон кунад. Номи Инстаграм чи, ака? Дониш Ҷаъфар, бародар азиз, Дониш Ҷаъфар 1987. Дар поёни ҳамин видео, иншоалло, мемонам, медуроен, менависед, иншоалло. Саломатиёро хоҳонам, ҷони бародар. Иншоалло, иншоалло, бародари азиз, саломат бошед шумоам. Хуб, бародарони азиз, аз Аллоҳи мутаол, Аллоҳи мутаоли якка ва ягона дуо мекунем, ки моро тавфиқи бандагӣ насиб кунад ва ба сӯи сиротулмустақим ҳидоятмон кунад. Ва дуо мекунем, дар ин рӯзҳои муборак касоне ки бенамозанд, Аллоҳи мутаол тавфиқи намозхонӣ насибшон кунад. Касоне ки шароб менӯшанд, бисёр як ҷои хиҷолат ва шармандагие барои мо, Аллоҳи мутаол ҳидоятшон кунад, ки ҳамин кори бада аз даст монанд ва дигар ҳамин корро накунанд. Ва ғарибона Аллоҳи мутаол нигаҳбон бошад дар ҳифзу амонаш. Касоне ки бекоранд, Аллоҳи мутаол корҳои хубшон насиб кунад. Касоне ки безананд, машоалло. Бародарони азиз, то боздид. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародари азиз, дар таги ҳамин видео, иншоалло, ссылкаша мемонам, ҳозир мемонам, иншоалло. Аз ҳамон медроед, подписаться мекунед. Ҳар саволе ки доред, овозакӣ роҳӣ кунед, иншоалло, дар саволотон, иншоалло, ҷавоб мегирем. Аллоҳи мутаол нигаҳбонтон бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.